Ассалому алайкум, бародари азиз. Чӣ хеле ки медонем, бародармон Истиёп Ҳайдинё гузашт. Айдина то зира хоб нестем, бародаро пережива дорем. Ва мехоҳам як чиро бифаҳмонам, бародаро, ки мебинам ҳама блогеро сторис кардиян ҳамдардӣ доранд. Як чиро мехоҳам бигӯм, ки ҳамин блогеро дар расонам, ки дар зинда буданаш суратоша сторис намекарданд, ягон репоша, ягон корои дигаша, ба хотири оне ки сторисҳо як хеле пилқатия мақсад 20 бор салому дуроӣ мекунад, хиёл мекунӣ ки ё пил мепирса, ё ки мега акая сторис кис ҷавоб наметӣ. Ва баъд деюм ира гуфтанем ки ам бародарое ки сиёнкаш кардин, ам бародара ҷон доде сай дар интернет фиридин. Шумо бародараш набудин, назан шумо як беномусе ки неми рафиқтона гирифтан шармандаш кардем, ам биге мешава. Хай вай мардай. Ура дига чӣ сиёнка мекунӣ? Ту ҳар як кадому дар каналот мефирӣ, сум кор мекунӣ. Ай Аллоҳ наметарсем? Блогеро илтимос, ҳамата не айми 100%, 90% та мегӯм ки камтарак мардак шин, намедонӣ дар пеши ки дарди дил кунӣ. Дар ҷамеи 4 калима гап мезанӣ, паданала доли аз пеши дӯсту нарафта, хабарат мери аз ким гиҷо омадагиад. илтимос, мард боре рафтор кунин. Вақте саломтона алек мегиранд, дар зинда будан саломтон менависанд, саломи мардака алек бигирин. ҳамун бегае ки ман фаҳмидим Истиёп Ҳайдинё гузашта, валлои қасам пашти ҳамата занг задам. Хостам ки байни хумон бе оташ мақсад гуфта зубор накунин, дар кор неста. Ман хостам байни блогеро ё ҳамин хумон як карта як тумон монем, пул ҷамъ кунем, барем дар дасти оташ битем ё очаш битем. Хай вай хонае ки ҷинозаи унҷа бо расходам дора. Телефонотона нагирифтем, единствени акай Мансура занг загем, валло қасам гира кардагим ки ҳамин бародар гузашт. Хай ёш буд, хиша ҳайф кард, худованд ҷоша ҷаннат кунад. барои ҳамун илтимос мардак шен, дар зинда будан одама салом шалек бигирен, зинда будан дар рафтомад кунен, аҳволи бародаратон бифаҳмен. Кадомоед ки нав блогер шиданен, ихали аудиториятон ихали калон ибадайку мақсад ина ҳоҷи зайзай кия инура бигем дар назар бигирем. Мисол ҳози пеш ҳамо рафтесай. Ман чиста инаме айрӯи мардӣ мехоҳам бигӯм ки кадомед ки блогери на блогер мешавем, мақсад ихи аудиторият гарен ибадай дига блогеро менависонанд ассалому алайкум исусу салому алейк нагӣ. Барои чӣ ки ту худа тоқа омадагӣ, ҳам тоқа биромадӣ, пастаратса ки тоқа кор кун. Дар бари як блогери дига кушавад, ту уҷа ё ҳаромхӯр мероӣ, ё ки нем ягон рода пастит фрейд мекуна мерава. Ба номи Аллоҳ ай 100%, 90% валло қасам русиёин одама барои чизешин. Ин ҳамин рӯз агар ҳамин одама чизеш тамом шавад, ту дар бариш нести, салом шалек намегирӣ. Худованд ҳамата нигаҳбон боша, бародаро дар ҳаққи Истиёп ва бародармон дуогӯ бошед. Аллоҳ ҳамата нигаҳбон, бародари азиз, мард бача шавем, фақат мард боре зиндагӣ кунем. Худо нигаҳбон.